мир алишери навоӣ 9 феврали соли 1441 дар шаҳри ҳирот чашм ба олами ҳастӣ кушодааст. падари навоӣ ғиёсиддин аз амалдорони дарбори абулқосим бобур солҳои ҳукмронияш 1449-1457 буд. ӯ ба адабиёт шавқи зиёд дошт ва бо аҳли завқ суҳбатҳо меорост. модараш аслан аз кобул буда дар хонадони тимуриён дояи кӯдакони онҳо будааст. навоиро дар 4-солагӣ ба мактаб ниҳоданд. вай бо ҳокими ояндаи хуросон ҳусайни бойқаро дар як ҷо тарбия гирифтааст. дар мактаб ба навоӣ мувофиқи анъанаи он замон бар замми хату савод ва зарурияти динӣ аз асарҳои бӯстон ва гулистони саъдӣ, инчунин мантиқу тайри атторро низ таълим доданд. аз гуфтаи худи навоӣ бармеояд ки таҳсили расмии ӯ бо забони туркӣ ва арабӣ гузаштааст. аммо таҳсили навоӣ дар ҳирот дер давом накард. баъди вафоти шоҳрух байни авлодони тимур барои тоҷу тахт муборизаи тезу тунде сар шуд ва падари навоӣ аз ин низоъҳо ба танг омада маҷбуран бо оилаи худ ба тарафи ироқ фирор кард ва муддате дар шаҳрҳои тафт ва шероз зиста соли 1452 боз ба ҳирот баргашт ва бо фармони бобур ҳокими сабзавор таъин шуд. дар тӯли ин муҳоҷират навоӣ таҳсили илмро давом дода дар баробари улуми расмӣ аз хоҷа юсуфи бурбон илми мусиқиро омӯхт. дар синни 12-солагӣ аз падар маҳрум гашт. ӯро бобур ба тарбияи худ гирифта соли 1457 ба машҳад бурд. навоӣ дар машҳад низ ҳамроҳи ҳусайни бойқаро дониши худро дар соҳаи фалсафа, мантиқ, риёзиёт ва адабиёт такмил дода бо шоирони номӣ Саид Ҳасани Ардашер, Камоли Турбатӣ вохӯрд. фаъолияти эҷодии навоӣ дар синни 10 то 12 солагиаш оғоз ёфтааст. дар 15-солагӣ ӯро чун шоири зулисонаин шинохтанд. навоӣ соли 1464 ба ҳирот баргашта аз ҷомии илми қофияро таълим гирифт. аммо зиндагии навоӣ дар ҳирот дер напоид. ҳокими нави хуросон абусаид ӯро аз мухолифони худ дониста молу мулкашро мусодира карда соли 1466 ба Самарқанд бадарға намуд. навоӣ дар Самарқанд бо олимону адибон ва намояндагони аҳли санъати он ҷо шиносоӣ пайдо кард. ҳокими Самарқанд ки бо тахаллуси вафоӣ шеър мегуфт, навоиро дастгирӣ намуд. навоӣ дар ин шаҳр омӯхтаи назарияи адабиётро ҷиддан давом дода илми фиқҳро аз Фазлуллоҳ Абулайс таълим гирифт. ӯ бо амир шайхами суҳайлӣ вомехӯрд. ҳарду дӯстони ҷонӣ шуданд. дар Самарқанд навоӣ аз ҷиҳати моддӣ тангӣ кашида бошад ҳам аз ҷиҳати дониш ва касби шоирӣ хеле камол ёфт. соли 1479 дар ҳирот ҳусайни бойқаро ба сари ҳокимият омад ва навоиро ба дарбор даъват кард. навоӣ таҳсилашро дар Самарқанд қатъ намуда ба ҳирот баргашт ва ба муносибати иди Рамазон дар мадҳи ҳусайни бойқаро бо радифи ҳилол қасидае навишта аз муқаррабони султон гардид. соли 1469 аввал муҳрдори давлат таъин гардид ва баъдтар вазифаи вазир ва унвони амирро соҳиб шуд. вале кашмакашу низо ва хабаркашиву ҳасадбарии аҳли дарбор навоиро ба танг оварданд. ӯ соли 1476 аз хидмати давлатӣ даст кашид ва соли 1477 ҷомиро пир баргузида вориди фирқаи нақшбандия гардид. вале соли 1479 ӯро маҷбуран ҳокими ҳирот таъин карданд. навоӣ бо тарзи давлатдории ҳусайни бойқаро ки аксар вақти худро ба айшу нӯш сарф мекард розӣ набуд ва пеши онро гирифтанӣ мешуд. аз ин рӯ султон бо мақсади аз пойтахт дур кардан ӯро зимистони соли 1487 ҳокими яке аз вилоятҳои дурдаст Астаробод таъин кард. навоӣ соли 1489 ба ҳирот баргашта самараи фаъолияти сиёсӣ, илмӣ ва адабии худро сарфи ободонии мамлакат, сохтмони биноҳои хайрия ва осоишу пешрафти мардум карда буд.
низомуддин алишери навоӣ 3 январи соли 1501 дар зодгоҳаш вафот мекунад.